салом дӯстдорони футбол, ниҳоят дар ҷоми Аврупо исми ҳамаи тимҳое ки ба марҳилаи баъдӣ роҳхат гирифтанд маълум гардид. Марҳилаи аввали плей-офф чунин натиҷа дошт ки ҳамаи тимҳои гурӯҳи марг то ба марҳилаи чорякфинал нарасида нобуд гардиданд. Ҳоло чунин андеша ба сарам омад ки агар Венгрия аз ин гурӯҳ ба плей-офф роҳхат мегирифт, шояд умри дарозтар дошт, чунки дар ин ҷоми Аврупо бисёртар тимҳои на он қадар машҳур ном бароварда истоданд. Ҳатто Украина бо кӯмаки дигарон ба плей-офф роҳ ёфта дар 8-1 ғалаба кард. Аз ин гурӯҳ танҳо ҳамин тим ки дар минтақаи худ беҳтарин аст, тавонист роҳи худро ба даври баъдӣ ҳамвор кунад. Ҳоло ба ақли одам рост намеояд ки чӣ гуна Украина бо 3 хол ва 1 пирӯзӣ ба Македонияи Шимолӣ ба даври дигар роҳхат ёфт. Аммо дар бозии аввали плей-офф воқеан ин тим ҷасорат нишон дод ва ба таври арзанда роҳи худро идома медиҳад. Имрӯз ҳам дар бораи ҷоми Аврупо андешаҳои худро баён мекунем, аммо пеш аз ин мехоҳам дар бораи аз ҳама одами машҳур дар инстаграми тоҷикӣ гап занам. Абдуразиқ мисли Ҳабиб Нурмагомедов таваҷҷӯҳи ҳамаро ба худ ҷалб мекунад. Ӯ бо машғулиятҳои худ аз варзишгари рақами 1 UFC гузашт. Дар аввал сароянда буд, баъдан ба муҳорибаҳои омехта рӯ овард ва акнун футболбоз шудани ӯ маълум гардид. Хулоса дар як ҷо намешинад. Чанд рӯз пеш Абдуразиқ дар саҳифаи инстаграми худ аксеро гузошт ки бо футболбози олами ислом Муҳаммад Салоҳ гирифта шудааст. Ин фотошоп нест, онҳо дар Дубай вохӯрданд. Абдуразиқ бо акси нави худ инстаграмро тарк конд. Ӯ эълон кард ки футболбоз мешавад ва ба дастаи Ал-Васл шартнома бастааст. Албатта ин шӯхӣ аст, аммо эътироф бояд кард ки Абдуразиқ намояндаи машҳури Тоҷикистон шуд. Рӯзи гузашта ду бозии беҳтарин на танҳо дар ҷоми Аврупо, балки дар томи таърихи футбол бесабаб набудааст. Ин бозиҳо ҷуброни рақобатҳои бисёр дилгир дар оянда ҳастанд. Германия ба ҷои стадиони худро бо ҳар хел рангҳо оро додан, бозии футболро ёд мегирифтан беҳтар буд. Мошини немисӣ дар Аврупо ҳамеша тими рақами 1 буд, аммо дар ду мусобиқаи охир аз футбол дида ба дигар масъалаҳо машғуланд. Мураббии онҳо Йохим Лёв ҳам бо одатҳои бадаш ин тимро ба чашми оламиён шумру кард. Вернер дар дақиқаи 69 аз майдон берун рафт, аммо Германия аз Вернер берун шудан натавонист. Аз беборои ҳамлагари худ тими бузурги Германия холисӣ наёфт ва аз Англия шикаст хӯрд. Англияро барои бозии пӯшида танқид мекунад, аммо онҳо бо ин усул чемпион шудани ҳастанд. Дар ҳаят бозингарони ҳуҷумкор бисёр доранд. Санчо, Решфорд ва Грилиш метавонад ба бозии даста ҳусни дигар зам кунанд, лекин ба ҷои онҳо сармураббии ин даста Гарет Саутгейт 5 ҳимоятгар ва 2 бозингари вайронкор ба майдон баровард. Дар рақобат бо Германия ниҳоят Грилиш аз пои худ бандро кушода ба майдон омад ва дар давоми чанд дақиқа ғалабаи дастаашро таъмин кард. Бо кӯмаки ӯ Раҳим Стерлинг ва Харри Кейн 2 гол ба ҳадаф расониданд ва ҳамин тавр Англия ягон гол сар наҳода ба марҳилаи баъдии плей-офф роҳхат гирифт. Дар финал Англияро чӣ гуна тасаввур мекунед дӯстон? Шведҳо сахт фиреб хӯрданд, Украинаро ба плей-офф бароварданд ва худашон аз дасти онҳо мағлуб шуданд. Украина дар таърихи худ як бор ба даври чорякфинали мусобиқаи бонуфуз роҳ ёфтааст ки ин дар ҷоми ҷаҳони соли 2006 мебошад. Даврае ки Андрей Шевченко Аврупоро ба ларза дароварда буд. Бори дуюм ҳам Украина бо сарварии легендаи худ марҳилаи якуми плей-оффро убур кард. Шевченко яке аз футболбозони оқилу доно буд. Ҳамчун сармураббиам ӯ хиратманд аст ва гӯё дидаву дониста аз Австрия мағлуб гардид то ин ки бо Италия рӯбарӯ наоянд. Акнун имкон доранд бо роҳи осон то ба финал рафта расанд. Дар ин тарафи сетка танҳо Англия пурқувват аст. Ҳамон тиме ки асосгузорони футболро аз идомаи мусобиқа маҳрум мекунанд, дар финал иштирок хоҳад кард. Бисёриҳо ба Дания бовар доранд. Шумо чӣ дӯстон? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Дар мавриди ғалабаи Украина ҳаминро бояд гуфт ки ситораҳои ин тим ниҳоят худро нишон доданд. Зинченко ва Ярмоленко намояндаи Премьер лига будани худро нишон доданд. Бо паси капитани тим ва ҳамлагари дастаи Вестхэм, бозингари универсалии Украина ва Манчестер Сити голи аввалро зад. Зинченко баъдан ба голи ғалабаовар асист кард ки муаллифи он Артём Домбик мебошад. Ин бозингар бори аввал дар ҳайати тими мунтахаби Украина гол зада ба қаҳрамони ҳақиқӣ табдил гардид. Ҳамчунин рекорди мусобиқаро бо голи аз ҳама дерзадаи худ нав кард. Ба Украина дар марҳилаи баъдӣ омад мехоҳем. Дар атрофи тими мунтахаби Франсия ҷанҷоли калон сар зад. Мо дирӯз гуфта будем ки ин мағлубият бисёр шубҳанок мебошад ва сабаби асосии он хислату рафтори нохуби футболбозони онҳо буда метавонад. Баъди як рӯз маълум гардид ки бозингарони тими мунтахаби Франсия пеш аз бозиҳои муҳим шаби дароз медонед чӣ кор карданд? Дар меҳмонхона плейстейшн мезаданд. Гапгап аст ки Погба ҳоло ҳам ба ин бозӣ
машғул аст. Баъзеҳо мегӯянд ки не, ӯ машғули рақс ва ҷашн гирифтани голи худ мебошад. Баъд аз бозии Франсия ва Швейтсария модари Рабиот дар трибун бо хешовандони Погба ва Мбаппе ҷанг шудааст. Ҳамин ду нафар сабабгори асосии мағлубияти тими миллии ин кишвар ҳастанд ки инро дар дохили дастам медонанд. Федератсияи футболи Франсия бо сабаби ҷанҷолҳо ба истеъфо равон кардани сармураббиро ба вақти дигар насия гузошт. Ноэл Легре гуфт ки Зейнедин Зидан ҳатман тренери Франсия мешавад, аммо ҳоло рӯзи соати аниқи инро ошкор карда наметавонад. Дар тими мунтахаби Франсия боқӣ мондани Дидье Дешам аз эҳтимол дур нест. Охирин нашри маҷалаи рақами 1 футбол дар ин кишвар мақолаи хеле сахт навишт ки дар он ба гурӯҳбозӣ табдил додани тими мунтахабро фош кардааст. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.